салом тамошобинани гиромӣ, бинани имрӯз чӣ хел берун ҳама хел дина барф борид, ҳама хел шамол шуд ки имрӯз акнун вай ҳаво мулоим, ҳама дирӯза барфое ки задан ай криша ҳамаш ғалти дестан вай бинан ҳама ҷо пури барф, ҳамақа бисёр барф зада ки барои ҳамин имрӯз мо хӯроки нисфирӯзӣ карда баъд берун биромада барф тоза мекунем. Ман имрӯз барои хӯроки нисфирӯзӣ камтар пюре тайёр кардам. Инҷода гречка аллакай тайёр, сливочный масло кати, сливки кати ва инҷода камтар бринҷу шудеста ози пазад баъд мегирем. Шаман дига ягон чи набуд ки картошка об даҷушунам. Баъд гуфтам ки хубтараш ки ҳамин мултивар када ҳама хел монамша кани мепасад ё ки не. Майда майда реза карда мондам ки лекин не пухт картошкаҳо тагашта ваяш ҳаст, чихалгун падливаш ҳаст, болошта картошкаш хайрият ки пухт. Ози пюре мекунем. Ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ, хӯроки мо низ тайёр шуд, хӯроки нисфирӯзӣ ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. ҳавои тоза биромадем мо. хела барфо об шудем. куҷода бошанд нилуфар кати додаш. вай набинан чӣ қадр барф. ҳамаи барфо ай боло рехтиян, ғалтидиян. набинан хела барфо об шуда вай болои забор барфо нест. ман рафта як то лопата гирифта хелан ҳамин лесницаҳои тоза кунам, барои ки фуромадан камтар душвор. берун ҳаво лекин хела мулоим, ҳаво хушрӯ. нилуфара бинан дасташ дуче. ҳаваи барои чӣ бардошта омадеста бошад, ман ҳайрон. партоинша чӣ бо вай бардоштестен? вай шикаст. вай тижолӣ ба шумо бардоштену? мана вайша гирад шарики кунад? да шарики мешад. мана ман лесница ками дигаш монда тоза мекунам, баъд берун мерем. дарвозаи кушодия надаш. да кани миячики кунад, манда нишон тиҳад. ну давай кани миячики кунад. миячики шуда. да бозӣ кунед, ман озӣ мешам. манам бас. мана ҳамин лесницаи тоза кардем, тамом аллакай монда шудем. бас гуфтем. пеш вақт аганем ман ай ҳамон пеши дарвоза то ҳаминҷои тоза мекардам. дарушкаи вақтои бекорӣ. ҳозир мана ҳамаша шавҳарам мекунанд. ҳам имрӯз беҳад ҳамин барф вазбин тарай барои ҳамин беҳад вазбинай. дина не парер шавҳарам ҳаминҷои тоза кардан. дина ҳам хел барф зад бо ҳамин қай дигар. не вая бинан ай қафо задестай. ав кани дасташа дорад? ман шарик штим дасташа дорад. дадаша задани рафтак. бо мегӯ дада гурез. не назада. вай худаш рафт доду. ози ман букнум. да букнем шарики. да шарики кани. вай шарик нимаш набуд, вай маъқул нашуд бо ин шарики полни. рафт мана бо. ки партов берунам хел шамоли безеб шудар шуд ки не мана нерав дадаша. берун беҳад шамол. вай
ببینن хулиган херна мана ҳамин последниш тамом домой мерем ки берин шамол сахт шуд дидӣ дор давай дадашта те дадашта рафтем набинан чӣ хел осмон сипсиёҳ шуд беҳад шамол шуд хунук шуд рафтем ака домой ях карден рафтем мо нилуфаркати мағозаи хӯрока рафтестем рафтем нилуфаркати соати 3 мегӯӣ меброӣ неки нилуфаркати соати 3:30 мешад баъд меброӣ 3:30 мегӯм ох 1:30 рафтем тез рафтем тез нилу дер шудак мағозаи хӯрока рафта камтар хӯрока харем имрӯз рӯзи шанбе будай намедонам одам кам бошад маҳсулоти хӯрока бошад ҳамаша набардошта бошанд шуд картошкаву пиёз ҳам хел чизҳо набуданд барои ҳамин гуфтам ки хубтараш ки рафта якбора ҳамаша харид кунем бо то рӯзи душанбе картошка пиёз нест барои ҳамин тез биёе нилуфар давида наша бинам броин дад броин давай тез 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 кани бро ана мехе имрӯз мо пиёда маршрутка кати мерем барое ки дадаш серкор да машина аккуратно бошад рафтем ака давай дасташаман датяд рафтем да машина ҳай дасташаман дате хай ман рафтум ага не гапа намегира рафтем диди бо берун шамол будай ма хелам ки ҳаво мулоим ки не ки берун шамол боз яка пиёда то остановкае мерем ҳамин шамолида бо нилуфар дасташа барфта задай хунук ях ана ҳамин хела чо кардем шумо мана мо харид карда шудем интизорем шавҳарамат мебиён кани чӣ гирифтен кани мана нишонтат веша мана киндер сюрприз бромадагам вай чӣ будай ман инҷода аллакай чизои огорода мекоштаги бромада ҳол моҳи январо бромада кани игрушкаҳо кани игрушкаҳо ман инҷода гулҳои зинда чӣ хел хушрӯ ман ин дарахт мана хеле гул мехоманда маъқулам лекин ман айнҷа намегирам барое ки агар ки баъд калон шавад чӣ хел мебарем гуфта ман инҷода бо мешкуфтагиёш чӣ хел хушрӯ ман нашаҷуби буд навай сурхашку мана хеле бисёртар манда мана хел гулои пальмави маъқул ин фиалкаҳо ба фикрам як сезон мана хелош маъқул баргои калон калон дошта бошад сабзи хушрӯ бошад мехом вай аккуратно канда нашавад бо да нарасем бо канда нашавад
Да, конечно, бинем чансма ин. Это листичка. Да, истукан ин хам хелваю. Сабу как. Форса дунава 2 рубль. Ну, мне очень. На расен. Мне очень. Да. Мана инаш чансым баша, ман инашам хшру. Нешу. Держи. Кани нархаш. 200 рубль. Ох, худой ман, монен нилуш. Аккуратно. Бьена, ко красиво канда нахрен хамаша. Маленький. Ман инашам хшру чабдаем. Маленький. Да. Ман инаш хшру чаб. Маленький. Кани нархаш. Маленький. 240 рубль. Алакай хамахал магазинда истуда безеп шидия небден баргош. Все шидая. Я ход. Монин жошта мон. Монин обратно давай монша. Монша охи. Охай монша ман дидимша. Давай монин шакани. Да, красиво, дай маленький. Давай, кактус анбо. Да, что ты? Да, Саша, сихкар кактус. Нет, дожечки. Да. Дожечки. Vai. Din buday. Ой. Папа, иди машиночки. Кани машиночки. Мама. Машиночку мекнен шмо? Нет. Шмо кукла бозикнен. Нет, машиночки. Синяя машина. Это не машина, не Мана бо мегӯем ки Нилуфар да барои чи кукла нею машина. Мана худаш мебиёд пеш машинаҳо. Гирен хай ҳавая. Гир. Ну, давай, кани гирен. Метонем гирифта ё ки не? Это машинки. Синяя. Давай, машина. Давай. Мана давай. Ну, равен гирен шакас. Манин куклачаҳо аҷоиб. Небинад. Бо соска дорам. Омади инҷо тарсондед. Папа, игрушка. Рафтем. Мама, Да. игрушка, иди. Да, сейчас все заберу. Мама, машиночки. Машинчик поставь. Эбе машина кортеса. Мана мамица, мани модулятор. Созайку. Дирӯз ай мағоза чӣ гирифтам ман мағозаи фикс прайсро омада будам. Баъд ана ҳамин салатникоя дидам, манда маъқул шуд. Ростига ман фикр кардам ки хел шишаш тунукай ба монанди тарелкаҳош, лекин не, хушрӯ шишаш ғафс, он қадар ғафси бад ҳам нест ва аз ҳадди бад тунукам нест, нағзай. Барои ҳамин гирифтам манда. Ман гуфтам кани бинам чӣ хел маъқул шавад, агар нағз тез нашиканад, агар боз яктаи дигар мегирам. Ин 1.5 литр мебошад. Ман аз ин намуд якта дорам майдачас ва
вақте ки масалан салати помидор бо даринг реза мекунем намешад вайда ба ҳазур омехта карда маҷбур мешавӣ ки мана хел пластмассиёда гирифта омехта карда баъд вайда андозӣ ва ба ина гирифтам ки ин калонтар мешавад ва боз ятаи дигар хел лапатача гирифтам ай ман розивӣ ҳаст лекин вай камтар вазбин ҳам ғафз ин бошад хел борика ки нағз вай барои омехта кардан нағз не ки барои масалан хушрӯ мана хел тоза карда гирифтан намешад ин борика ки ҳаст нағз мешавад ман якта доштам розавӣ лекин вай шикастак мана айнҷаш аймиён дута шуд барои ҳамин бояд ай дига гирифтам ман венчик гирифтани будам лекин афсӯс ки венчик набуд ягон намудаш набуд мағозаи фикс прайста ва якбора ман умуман аслан барои венчику ва барои анам хеле раскраскаҳо барои нилуфар дуромадам барои ҳамин мана дидам ки ҳам хел раскраскаи нағз бо триката нилуфар ҳамин трикатаи бисёр нағз мебинад барои ҳамин гирифтемша аллакай ранг додем дина дукаса да мана ин триката гирифтем бояд ҳай дига ман ин мультикам нилуфар нағз мебинад инаш гирифтем нағз ҳам хел раскраскаи калони хушрӯ дарунаш бисёр варақ дорад бо ҳар хел заданияҳо дорад ҳарфҳо дорад чӣ хел шавқовар ҳаста 50 рубли ҳамин як раскраска баъд ман ин китобчаша гирифтем биё ман нишонтиём баъд шумо гиред ҳанин китобчаша нилуфар дид як дона ай ҳамин китобча монда буд тамом нилуфар рафта гирифтакша ва боз ай мағозаи фикс прайс ана ҳамин намуд крем гирифтам барои даст на танҳо барои даст ман ай мағозаи фикс прайс як бор як намуд крем гирифтам ман он қадар маъқул нашуд барои он ки ранги оббарин буд лекин инаша кушода дидам инаш нағзтар хело равғанинтар барои ҳамин гирифтам рӯи хонада каён вақти баъди пасудашӯӣ дастҳои ман беҳад хушк мешаванд барои ҳамин ҳам хел истифода бурдан крем барои ҳаррӯза мешавад нағз ва инаша ай мағозаи ашан гирифтам аксия буд барои ҳамин инаш барои шаб инаш барои ҳам хел рӯзона ҳаррӯза ва ана хел маская ман ай мағозаи ашан гирифтам ростига ман он қадар аҳамият намедодам анами хел маскаҳода намедонам мефтам ки аз ҳадди бад ҳам қимат ҳаст ҳам он қадар фоида намекардагист барое ки 10-15 дақиқа мемонишад тамом лекин ман имсола чӣ намуд креме ки молидам рӯмда ягонташ фоидаи хуб накардан то ҳол ҳам хел рӯи ман беҳад хушк ҳаст ва гуфтам ки кани якбор ай ҳамин маскаҳо гирам кани чӣ хел ҳастанд барои ҳамин ва боз ай мағозаи фикс прайс ана ҳамин албома гирифтам барои худам ман блакнот дорам вай майдатар ҳаст барои ҳамин нақшаҳоя навистан ҳама чия навистанда вай майдатар ҳаст неудобни ҳаст ва хостам ай мағозаи фикс прайс якта дафтарои калон гирам ки не ки дар он ҷо низ ҳам хел майдачаҳо бисёр ва баъд ва баъд ҳамин албома дидам ҳама хел ин оҳанин ба ҳазур варақаша канда мешавад ҳама хел варақҳои сафед нағз асосан он ки калон ҳаст барои ҳамин ман гирифтам барои нақшаҳоя навистанда тамом ҳама қачи гирифтем лабай да трикатина ҳозир мерем мехонем анами хел чизҳо гирифтем хайвай картошкау пиёзу гӯшту дигароша ба фикрам шарт нест нишон додан боз дина карам гирифтам ман ростига дидам ки ҳама хел карамҳои хушрӯ майдача овардан баъд гуфтам ки якта гирам барои шӯрбо лекин боз гуфтам ки хубтараш вай кунам голубцы кунам гӯшти қимакардаи свежи гирифтам карам кати хела шуд ки голубцы накардем барои ҳамин ҳозир ман ҳама инои ҷамъ мекунам тез рафта баъд голубцы мекунем боз ман дар ин ҷо вай мондагӣ ҳастам чӣ мегӯянд ша лубиё ман лубиёи ҳама вақт алоҳида меҷӯшонам барои он ки бинен чӣ хел рангаш аллакай суп сурх шудагӣ ҳаст ман обда тар мекунам ша ҳама хел сурх меброяд рангаш ва вақте ки меҷӯшонам шам ҳама хел рангаш сурх мешавад намедонам барои чӣ ман шӯрбода намеандозам ки то ки ранги шӯрбоя безеб накунонад алоҳида меҷӯшонам ша шӯрбода меандозам ё ки ҳама хел ягон хел хӯриш карда
мехӯрем беҳад нағз. Ман ҳамихел лӯбия медӯшонаму сковородкада якта пиёза сурх мекунам, роған кати, баъд лӯбияя меандозам, камтар намак мечошам, баъд якта бодаринг майда карда меандозам ё ки салати сабзигил меандозам. беҳад бамаза мешад ҳамихел ҳам. чӣ хел гумба монанди салат барин мекунем, мехӯрем, бамаза мешад. ман аллакай маҳсулот барои голубциҳо тайёр кардам. дар инҷо гӯшти қима карда шуда, биринҷ ва пиёз, тамом. Намаку мурч андохтам, тамом. Биринҷаш пухтагӣ нест, ман ҳамихел шуштаму андохтам, тамом. даруни дегда мепазад биринҷаш. ва дар инҷо яктаи дига сабзи аст, турбтароша гузарондам. даруни нашда намеандозаму даруни вайда зирба кашда меандозам ин дафъа. бисёр тамошобинон маслиҳат доданд ки гуфтанд ки хубтараш зирба кашда андозен, болаззаттар мешавад. ва ҳозир бо дутаи дига картошка тоза карда майда карда ҳатман меандозам. Карам аллакай даруни обда ҳозир мулоим шавад. голубци мепечонем. голубци мепечонем. намехел ҳозир ҳамаи на омехта мекунем. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаи голубциҳои печондам. бо камтар дига карам зиёдӣ карда шӯрбода насиб бо мешавад. ҳозир якоб айболояш зирбака меандозаму картошкаву сабзи, баъд мемонем ша. сабзиву картошкаша андохтем. боз ман ками дигар намак пошидам ва мурч. акнун ҳозир камтар об мерезем. бисёр не камтар меандозем, бас аст. ман аллакай зирбакашро андохтам. акнун мемонем ки 1 соат дар мультиварка тушид шавад, программаи тушидда. тамошобинони гиромӣ, худои ман, тамошобинони гиромӣ, ана ҳамихел голубциҳо низ тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед ва ҳамаи шумо иштиҳои таом.